Yo, Sayod, Fit, Maya, Badi чанд моҳи гузашта фаҳмидам пиштиву чашмои химори лаънатит чӣ сирри асроре доштай. Гӯш кун. давраи мактаби сарм хамакта мерафтум ахири мактабам расид маркази теси мерафтум ми ҳаёти ду рӯза ба бачае рӯпарум кар рӯз то рӯз гап зада ҳаёти мара дигар кар бани мо меҳр пайдо шид ваъда додем ҳамдигар дар ки то ахир мемонем табари ҳамдигар да рӯз то рӯз меҳри зиёд рӯзои ширин доштем бари ҳамдигарда будем барқаскорӣ надоштем рӯзои ширин мегузашт байни мо романтика буд ҷанги разбор ҳақорат мо байни мода набуд хостаи ту буд ки ма маркази тести супорум оянда духтур шуда ба назди ту бар бигардам ту фармацевта буд кади мехости ма ҳамширашам баъди хатми таҳсилим хизмати очати дашам лек тақдири номар хостаи ма буд ту наши ту мехости ҳамширашам лекин афсӯс ки наши тақдир дига чӣ вибр кар раҳи мо ай ҳам ҷудо шид ихтисоси ма дига чӣ барқаскори ай ту сар шид баъд вохирӣ ба дугонам таи домон оварданат соати 12 шаб таи борон да гаштанат ҳарду мара занг мезадем ки берун буро майхона соат 12 шаб буд иҷозат надодан мара гуфти ай балкон нигоҳ ки дугонат қатъи хушбахтум да назари ту пас будам неки пасти тура дидам имшаб бо хоб накардам навистам дар рӯи дилма имшаб бо ёд кардам чашхимори лаънатима ба ӯ чашмакои химориш мара фиребам кад ишқи пок нисбаташ дошам неке таи хокаш кард гуфтам чашмои химориш чӣ сирри асроре дорад неке дил бовар накард бовар кард чашмои химора ҳишм барош мерафт вақте тарафам механдид Sayod имрӯз пушаймонай ай рӯзе дар ту ошиқ шид пишти чашмои химора ду қадар сирри асрор тахми сак гашт 100 сол нестим дар кор майли ма ғам бихӯрам ғамои тӯи беномуса майли овора бигардам ай ғами тӯи даюса ӯ чашмои уқобид мара шикор карда тонист лаънат ба чашмои химорат ки гирёнам карда тонист хаста шидам ай ҳаёт вақте рафти ай барам Sayodера гӯш кардести Sayоди пешина нестам ирӯзо ғам дорам ай пишти чашмои химортай сабаби пир шиданам ӯ чашмои лаънатитай гуфтум бо дӯстдорид кунам болои иқа коре карда номус иҷозатам надодо бар падарат лаънат ӯ чашмои химорит ба дидан химорӣ ай пишти ӯ чашмои лаънатит чанд қадар ҷазирӣ ай ба иқа корӣ кардат ҳамиқа гапат мегум дига корат надорам тера ба худо меспорам